салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастед. Иншаллоҳ ки моям хубем духтаро. Мехоҳам саҳар қатӣ рафтестем поликлиника. Бачамо бурдестам ки бояд аз духтур як бори дигар гузарем. 3 моҳа гишта гуфтан биёед. Чанд буд ки натонистем рафта. Запис гирифтем, нашуд рафта, адмит карда дигар рӯз дамондем, натонистем рафта. Анам имрӯз акун рафтестем духтаро. ҳозир акун рафтестем, автобус кати мерем. Ман худам кати халиҷон рафтестам, халида бурдестам духтур. Ҳозир мерем мегузарем ай духтур. Иншаллоҳ ки ҳамаш нағз аст, бо прививка мекунем. Духтаро ин барфа бинед бода чӣ хел барф боридааст 2 рӯзда. Михал барф бисёр, замино берун хунук. Духтаро ҳозир омадем остановкада ажда дорем. Интизори автобус ҳастем. Ҳозир автобус ки биёяд баъд меравем. Он қадар дур нест мода автобус кати наздикак. Ҳозир акун ажда дорем. Аз духтаромо буромадем ай автобус. Ҳозир бояд бо камтар дигар равем. Баъд поликлиникада мерасем. Духтаро ҳозир мо поликлиника аллакай даромадем. Инҷода интизор ҳастем ки кай вақтамон шавад дароем. Чӣ хеле ки шумо медонед ҳамихел поликлиника ба запис медароӣ. Мо камтар барвақттар омадем, вале вақти даромадани мо нашудай. Аллакай бачаҷони ман инҷода хобаш бурдаям михел. Вақтамон ки шавад ҳатман медароем. Духтаро мо михел анализ споридем, аз чиликаш хун споридем. Духтуро гуфтанд ки шумо анализи хуну мачи спордагӣ ҳастед. Мо негуфтем. Баъд равонмон карданд ки равед ҳамихел хун според. Ва рафтем да поён запис кардем. Вақташ ҳамин рӯз будай. Ҳамин рӯз ҳозир хун споридем. Духтаро ҳозир ай поликлиника баромадем. Пеши духтурш рафтагӣ будем. Духтурш дидак ҳама нағз вес кашидан, росташа дидан, ҳамихел хабар гирифтан диданша. Ҳама ҷош нағз, худо ба шукр, весашам нағз вес гирифта иста. Ва моя боз гуфтанд ки анализ според. Анализ споридем аз дасташ. Бояд боз анализи мачиша бурда спорем. ҳамихел артипед гузарен гуфтанд. Артипед даромадем пеши духтур. ҳамин рӯз запис бурдааст. ҳарчи вайдам запис карда даромадем. Ваям дид ҳамаш нағз. Ваям гуфт ки соз аст кӯдак. Баъд ҳозир акун баромадем ай духтур. Бояд прививкаш мекардан духтаро. Прививкаш накардан. Рӯзои сешанбе толка прививка мекардиан. Мора прививка равон накардан. Гуфтанд ки рӯзои сешанбе да биёен. Баъд прививкаш мекунем. михел духтаро дар инҷа интизори автобус ҳастем. ҳозир ки автобус биёяд баъд меравем. бовар кунед берун беҳад хунок аст. духтарои поликлиника омадам. завтрак тайёр кардам барои худмона. ҳозир акун завтрак мекунем. ба мо иштиёитон. مولاي قد نامت عيون وتيقظ تيبا عيون نامت عيون الخائنين. دخترها خواستم که برای بگاه شاورما تیار کنم. در اینجا همه چیزش تیار کرده ایستاده‌ام. میخوام پیازم میده کردستم، پمیدور، بازرین، گوشت، میخوام همه چیز زیر ریزه میکنم. برای شاورما تیار میکنم.
ба шумо тамошои хушро хоҳонам. бо ман бошед. якҷоя тайёр мекунем, мебинем духтаро. هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا أبويا وهنا أمي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا يا بلدي هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا أبويا وهنا أمي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا يا بلدي هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا أبويا وهنا أمي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا يا بلدي هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي اللي دق духтарона шаврмои моям тайёр шуд. чӣ хеле дидед камтарак ман сковоркада михел сурхакшон кардам, қоқақ шудан. ҳозир дарунаша нишон медиҳам. бубинед на духтаро дарунаш бинед чӣ хел бомаза ки хушрӯ. дар ин ҷо бо шумо хайру хуш мекунам духтаро. хай то влогҳои оянда боқӣ дар паноҳи худованд бошед. влогҳои моя интизор шавед духтаро.